дуруд мегӯем ба шумо бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Манзури шумост нашри даҳуми барномасобиқаи телевизионии варзиши сайёҳӣ аз намуди роҳгардаи сайёҳӣ, ки дар боғи фарҳангии Фароғатӣ ҷавонон баргузор мегардад. барномасобиқаи телевизионии варзиши сайёҳӣ аз намуди роҳгардаи сайёҳӣ бо ибтикори муассисаи давлатии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, Федератсияи варзиши сайёҳии Тоҷикистон ва муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурӣ роҳандозӣ шудааст. ҳадафи ин барнома тарғиби тарзи ҳаёти солим, рушди намудҳои варзиши сайёҳӣ, муаррифии имкониятҳои боғҳои фарҳангии Фароғатии пойтахт ва мустаҳкам кардани равобити дӯстона миёни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар аст. боғи фарҳангии Фароғатии ҷавонон бо гулгаштҳои дилкаш, дарахтони сарсабз, ҳавои тоза ва муҳити пур аз шавқ барои ин мусобиқа муҳити беҳтарин фароҳам овардааст. ин боғи сарсабз имрӯз мизбони 4 дастаи донишҷӯёни Донишгоҳи миллии Тоҷикистон мебошад. роҳгардаи сайёҳӣ, ки ба истилоҳ скандинавская ходьба ё северная ходьба низ меноманд, як намуди варзиши дастрас, муфид ва барои ҳамаи синну сол муносиб мебошад. ин варзиш бо истифода аз асодастҳои махсус, мушакҳои баданро мустаҳкам, кори дилу рагҳоро беҳтар намуда вазни баданро танзим мекунад ва стрессро коҳиш медиҳад. Он имкон медиҳад, ки фаъолияти ҷисмониро бо ҳаловат бурдан аз зебоиҳои табиат муттаҳид созем. имрӯз мо мебинем, ки донишҷӯёни Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ин намуди варзишро бо риояи қоидаҳо ва рӯҳияи баланд иҷро мекунанд. ин мусобиқа на танҳо рақобат, балки як роҳи олиҷаноб барои нигаҳдории саломатӣ ва лаззати ҳаракат дар табиат аст. довари Федератсияи варзиши сайёҳии Тоҷикистон қоидаҳоро муфассал шарҳ медиҳад. иштирокчиён бояд бо низоми муайян қадам зананд, аз давидан худдорӣ кунанд, ҷуфти асодастро дар як вақт аз замин набардоранд ва меъёри асодасту пояҳоро риоя намоянд, вагарна бо ҷаримаи сонияҳо ё хориҷавӣ аз мусобиқа рӯбарӯ хоҳанд шуд. риояи ин қоидаҳо калиди муваффақият аст. вақте ки 100% қоидаҳои ҳамин намуди варзишро риоя мекунем, 90% организми одам дар ҳаракат медроянд. дар хориҷа мо бисёр мебинем, як варзиши маъмулӣ аст. ҳар пагои рӯзӣ аз 9 хурд сар карда то пиронсола ба ҳамин намуди варзиш машғул ҳастанд. моро ба ҳамин хотир тасмим гирифтем, ки ҳаминро рушд диҳем ва дар оянда мо як миллати солим, як ҷомеаи солим бошем. ин намуди варзиш азбаски якум маротиба байни донишҷӯё, шумо якумин иштирокчие мебошед, ки ба ҳамин намуди варзиш хуб яъне оғоз мекунем. мо азбаски бори аввал аст қоидавариёнкуниҳо техникиша ба назар намегирем, фақат 4 та қоидавариёнкуниро ба инобат мегирем, ки дар ҳолати рух додани ҳамон қоидавариёнкунӣ ҳамон варзишгаре, ки 3 маротиба огоҳӣ медиҳем, риоя накард, аз мусобиқа хориҷ мекунем. хуб ин дар намуди инфиродӣ мешавад. агар намуди гурӯҳида як варзишгар агар ба қоидавариёнкунӣ роҳ бидиҳад, ҳамон даста аз мусобиқа хориҷ мешавад. хуб инҷа мо байни факултетҳои Донишгоҳи миллӣ ташкил намудем ва командаи мунтахаби донишгоҳро мо интихоб мекунем, ки инҷа беҳтаринҳоанд. баъд рақобат байни дигар донишгоҳҳо гузаронида мешавад. якум қоидавариёнкунӣ вақте аз намуди инфиродӣ шумо ҳаракат мекунед, аз ҳар даста намоянда мебошад варзишгар ҳастай, боиси монеаи якдигар шудан мешавад, якдигарро кифт монда гузаштан. ин қатъиян манъ аст. вақте ки қувват намерасад, бояд ки роҳ кушода кунӣ, варзишгари дуюм бигзарад, ё ки варзишгари дуюм барои дарёфт кардани варзишгари якум почаи ӯда мезанад, ё ки чӯбдасти ӯда мезанад, ба ӯ монеагӣ дучор мекунад. ин асосии қоидавариёнкунӣ. дуюм қоидавариёнкунӣ як ки вақте як миқдори масофаро тай мекунад варзишгар, боиси мондашавии организм мешавад. чӯбдаста бардошта, арақи пешона гирифтан ё ки чӯбдаста бардошта қатъиян манъ аст. вақте шумо чӯбдаста мебардоред, аллакай мушакҳои шумо озод мешавад, яъне ин фоида кам мерасонад дар организми мо. сеюм қоидавариёнкунӣ иш ки баъзе варзишгаро вақте ки зур меояд ё ки дигар мушакҳо ҳама ки сахт мешаванд, чӯбдаста мебардоранд, дави озод мекунанд. ин роҳгардида қатъиян манъ аст давидан. дави озод яъне ки мебардорад ҳар тараф. чоруми қоидавариёнкуниҳое ки масофае ки мо муайян кардем худихтиёран ба ҷои кӯтоҳтарин масофа бармегарда, ин варзишгарам аз мусобиқа хориҷ мешавад.
почаи чап пеш меояд, дасти рост. ихел намешавад ки почаи чап дасти чап пеш намегӯяд. хоб қомат рост бояд бошад. қадаме ки мо мемонем на камтара 60-70 сантиметр бошад. хоб чӯбдасти дасти ростбудагӣ бояд баробари нӯки почаи пеш бошад. хоб чӯбдасти дасти чапбудагӣ бояд баробари охири поча бошад. ҳамчи тарзе ки ман истодагӣ. агар ки мо 100% қоидаро риоя кунем, ин боиси фоида ва манфиати ҳамон варзишгар аст барои солим будан. хоб мо ҳам хел қадам мезанем. бояд ки қадамҳои калон устувор, камтар бадан сини пеш ва почаи чап, почаи ақиббудагӣ бояд камтар алвоҷ диҳад барои ҳаракати тез кардан. меравам. баъд чӯбдаст вақте ки шумо мегирем, бояд ки хел таҳти 90 градус кунҷи рост. бояд ки чӯбдаст мувофиқи қаду қомат таҳти 90 градус истодагӣ бошад. вақте мо қомата рост мекунем, ҳамин чӯбдасти мо ва бадан бояд 90 градус бошад. ҳоло бошад биёед бубинем кадом даста ва ишрокчӣ имрӯз соҳиби натиҷаи беҳтарин мегардад. Дониҷон бо либоси варзишӣ, асодастҳои махсус ва рӯҳияи пуршавқ омодаи рақобатанд. инак рақобат аз намуди роҳгардаи инфиродӣ миёни писарон оғоз меёбад. онҳо бо чолокӣ ва қадамҳои қавӣ ба роҳгардии 1700 метра шурӯъ карданд. дар ин намуд ҳамон ишрокчии ғолиб дониста мешавад, ки масофаи 1700 метрро тай карда аввалин шуда ба хати марра мерасад. хати марра наздик аст ва ишрокчиён бо суръати баланд пеш мераванд. ишрокчи таҳти рақами 15 Имрон Ализода аз дастаи 2 аввалин шуда ба хати марра мерасад. пайи ӯ ишрокчиён таҳти рақами 34 Эраҷ Оқилшодзода аз дастаи 2 ва таҳти рақами 22 Фирдавс Мавлонов аз дастаи 3 ба марра мерасанд. роҳгардии сайёҳӣ ба онҳо кӯмак кард, ки кори дилоракро беҳтар кунанд, мушакҳоро мустаҳкам созанд ва аз муҳити сарсабзи боғи ҷавонон баҳра баранд. дар боғи фарҳангу фароватии ҷавонон дар варзиши сайёҳӣ иштирок кардам ва ҳамаи кӯшишҳои худро карда ҷойи аввалро сазовор шудам ва низ боз дар даври дуюм ҳамаи кӯшишҳои худро карда дар даври дуюм ки миёни донишгоҳ баргузор мешавад, ҷойи аввалро ишғол кунам. ғолибияти ишрокчӣ таҳти рақами 15 аз дастаи 2-ро табрик мекунем. 2 ғолиби аввал аз дастаи дуюм шуд. воқеан ин даста нерӯи қавӣ нишон дод. ман бори аввал дар ин мусобиқа иштирок дорам ва сазовори ҷои сеюм раштам. ман хеле шод мебошам. мусобиқаи хеле шавқовар гузашт. ҳоло таваҷҷӯҳ менамоем ба натиҷаҳои писарон аз намуди роҳгардии инфиродӣ. бинандагони азиз, инак навбат ба намуди роҳгардии инфиродӣ миёни духтарон фаро мерасад ва бояд онҳо масофаи 1700 метрро бо риояи талаботҳои қоидаҳои роҳгардии сайёҳӣ тай кунанд. Stop.
одатан рақобатҳо миёни духтарон шадидтар сурат мегиранд ва ҳоло низ тавре мебинем рақобат пуршиддат аст ва ҳар иштирокчӣ талоши худро барои ғалаба равона мекунад. ду нафари пешсаф бо нерӯи зиёд ба хати марра наздик мешаванд ва мухлисонашон бо кафхӯбӣ ҳаяҷонро меафзоянд. иштирокчии таҳти рақами 18 рухдора Нуруллоев аз дастаи 3 бо суръати баланд аввалин шуда хати марраро убур мекунад. пайи ӯ иштирокчиён таҳти рақами 19 Умеда Қаюмова аз дастаи 3 ва таҳти рақами 17 Ибодат Ҳайдарзода аз дастаи 3 ба финиш мерасанд. иштирокчии таҳти рақами 18-ро аз дастаи 3 бо ин ғалабаи шоиста табрик мекунем. ин се ғолиб ҳама аз дастаи 3 мебошанд ки нишонаи омодагии қавии даста аст. ман гарчанде ки дар ин намуди варзиш бори аввал аст ки иштирок мекунам, вале саъю кӯшиши худамро кардам ва ҷои аввалро ишғол намудам. ин варзиш хеле ба ман шавқовар буд ва ба дигарон ҳам тавсия медиҳам ки ба ҳамин намуди варзишҳо бисёртар машғул шаванд барои саломатии худашонро комил нигоҳ доштан. аввалин маротиба аст ки дар нави варзиши роҳгардии сайёҳӣ иштирок карда шудам ва дар нави роҳгардии инфиродӣ байни духтарон иштирок карда сазовори ҷои дуюм гардидам ва кӯшиш мекунам ки дар оянда сазовори ҷойҳои намоён гардам. ман бори аввал аст ки дар ин намуди варзиш иштирок мекунам. ин намуди варзиш кори дил ва рагҳои хунгарди инсонро беҳтар мегардонад. Мушкил набуд, хеле шавқовар буд. ин ба саломатӣ хеле бисёр фоидаовар аст. ташаккур ба ташкилкунандагони ин барномаи варзишӣ ки мо метавонем ба воситаи ин маҳорати варзишии худро нишон диҳем. ин барои мо хеле хурсандиовар мебошад ки дар чунин мусобиқа ширкат варзида истодаем. иштирокчиён бо шавқу рағбати зиёд дар ин ҷо дар мусобиқа иштирок доранд. мо дар оянда кӯшиш мекунем ки дар чунин мусобиқа барномаҳо ширкат намуда ба обу тоби бадан машғул шуда саломатии худро нигоҳ дорем. ҳоло таваҷҷӯҳ менамоем ба натиҷаҳои духтарон аз намуди роҳгардии инфиродӣ. лаҳзаи боз ҳам пурҳаяҷон фаро расид. намуди роҳгардии гурӯҳӣ дастаҳо бо ҳамоҳангӣ ва иттиҳод ба масофаи роҳгардии 1700 метра шурӯъ карданд. дар ин намуд он дастаи ғолиб дониста мешавад ки дар вақти камтарин охирин иштирокчии даста ба хати марра бирасад. ин рақобат иттиҳод, сабр ва талоши дастаҷамъонаро талаб мекунад. аввалан дастаи як бо рӯяи баланд пеш мераванд. онҳо иттиҳоди комил нишон медиҳанд. асо дастҳоро дуруст истифода мебаранд ва бидуни давидан суръат мегиранд. роҳгардии сайёҳӣ барои онҳо имкон медиҳад ки саломатии ҷисмонӣ ва рӯҳиро мустаҳкам созанд, ҳамзамон аз фазои сарсабзи боғ лаззат баранд. ва инак охирин иштирокчии дастаи як таҳти рақами 5 ба марра мерасад. табрик мекунем. ҳаяҷон идома дорад. дастаи дуюм бо чеҳраҳои пур аз шавқу ҳавас ба масир мебароянд ки аз талоши қавӣ барои ғалаба шаҳодат медиҳад.
онҳо бо қоидаҳои роҳгардии сайёҳӣ тезроҳгардӣ бидуни давидан масирро тайин мекунанд ва инак охирин иштирокчии дастаи 2 таҳти рақами 12 бо суръати беҳтар ба хати марра расид ва натиҷаи муносибро барои дастааш ба даст овард. навбати дастаи сеюм фаро расид. бо омодагии комил ва рӯҳияи дастаҷамъона онҳо аз хати старт ба роҳгардӣ шурӯъ карданд. ҳар қадами онҳо пур аз нерӯ, иттиҳод ва лаззати ҳаракат дар табиат аст. ҳамин тавр дастаи сеюм хати марроро бо муваффақият убур кард ва яке аз натиҷаҳои нисбатан беҳтарро ба даст овард. табрик мекунем. ва инак лаҳзаи ҳалкунанда барои дастаи чорум низ фаро расид. бо азми қавӣ ва чеҳраҳои пур аз умед онҳо ба роҳгардии 1700 метра шурӯъ карданд. талоши зиёдашон ва ҳамоҳангии комил аз фосиlavу ҳаяҷон шаҳодат медиҳад. ва ҳамин тавр ниҳоят охирин иштирокчӣ таҳти рақами 26 бо вақти камтарин ба хати марра расид ва натиҷаи хуберо барои тамоми даста ба даст овард. имрӯз бо ташаббуси Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе як чорабинии варзишӣ дар намуди сайёҳии варзишӣ баргузор гардида истодааст, ки дар он донишҷӯёни Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон фаъолона иштирок карда истоданд. Ногуфта намонад, ки ин чорабинӣ бо мақсади солимигардонии аҳолӣ ва ҷалби бевоситаи шаҳрвандон ба варзиш баргузор шуда истодааст. раёсати Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон кӯшиш ба харҷ медиҳад, ки дар оянда вобаста ба ин намуди варзиш донишҷӯёни дигарро низ ҷалб намояд ва дар давраҳои навбатӣ дар ин чорабинӣ фаъол бошад. ҳоло таваҷҷӯҳ менамоем ба натиҷаҳои ниҳоии дастаҳо аз намуди роҳгардии гурӯҳӣ. барномаи хуб буд, беҳад фаъол будан варзишгаро ва инҷа мо ҷамъбаст кардем аз намуди инфиродӣ байни писарон. сазовори ҷои сеюм варзишгари рақами 22 Мавлону Фирдавс барои ишғоли ҷои сеюм. барои ишғоли ҷои дуюм варзишгари рақами 34 Оқилзода Эраҷ. барои ишғоли ҷои аввал варзишгари рақами 15 Ализода Имрон. сеюм ҷо 8 дақиқаи 03 сония, дуюм ҷо 8 дақиқаи 2 сония, сеюм ҷо 8 дақиқа. аз байни бонувон ҷои сеюм варзишгари рақами 1 омадагия ба хотире ки дута огоҳӣ дора 1 дақиқаи ҷаримавӣ. аз ҳамин сабаб ҷои сеюм омадагияи варзишгари рақами 17 Ҳайдарзода Ибодат ки ба пуррагӣ қоидаҳоро риоя кардагиам ва ягон камбудӣ надорам. сазовори ҷои дуюм варзишгари рақами 19 Қаюмова Умеда.
9 دقیقه 4 ثانیه. سزاوار جای یکم ورزشگری رقم 18 نوراللهیeva رخسارا به حرکت خوب داشتن و قایده‌ور ممکنی را به نظر نمیرسید. جانبست میکنیم از نمود گروهی. سزاوار جای سوم ورزشگران گروه 4 9 دقیقه 49 ثانیه. سزاوار جای دوم گروه یکم 9 دقیقه 48 ثانیه. سزاوار جای یکم گروه سوم 9 دقیقه 35 ثانیه. در برنامه مسابقه آینده گروه سوم راحت گرفتگی است. خب بار دیگه مبارک، رحمت برای اشتراک فعالانه مسابقه آینده ما انتظار. боиси қайд аст ки мусобиқаи варзиши сайёҳӣ аз намуди роҳгардаи сайёҳӣ ҳамчун як барномаи силсилавӣ идома ёфта ғолибон дар марҳилаи ҷамъбастӣ муайян мегарданд ва бо медалу диплом ҷому тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ хоҳанд шуд. ҳамин тавр бинандагони азиз мерасем ба поёни нашри навбатии барномаи мусобиқаи телевизионии варзиши сайёҳӣ аз намуди роҳгардаи сайёҳӣ ки аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ пешниҳоди шумо гардид.